Омада дани стора халтиц орзу кадан дар кортез. Ман мехоҳам интернет дар Тоҷикистон арзон шавад. Бля. Қошиғи бар. хлеб сиёб бизанам охи ман дизӣ накардам. Ман просто оста гирифтам ҳеҷ надид сумкачаи ҳамон холаи картошка фурӯша. Майк ҷӣ медонда дар ин сумкаи вай 10 000 сомон ай, калити хона, калити мошин, 3-4 картаи дигар. Бигирен картошкаро аз он бикунед ки мо дигар дизӣ накунем. Дар хона картошкаро ба шумбунбас хӯресем. Ай гӯшти гӯсфанда картошкаро қимат кардаген. Ай орзфурӯшора картошка фурӯшон миллионер шидаген нестем мо дар ягон замин картошка бикорем. Акай тавариш летина саримте дар хона 1 кило картошка будам аша хурдан оли. Бабуи шумо ин рӯз ман картошка хӯрӣ мондум. ҳамаи Путин гуфт агар ки хушрӯ хона дипломату нагирен ба бихезен Россия биен стройка кор кунен. Оз як кайф картошка фурӯшо. Кайф када фурӯхтаистян. Ман отама гуфтам ки ота биёмад деҳқон бушам. Гуфт не бачам бухон Россия мераси стройка кор мекунӣ. Ман амҷа буром 3 гектар замина картошка мекорам.